салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Ба ҳар сурат бухти ангуфти Барселона аз Псж барои Месси бетаъсир намонд ва ӯ ахиран мақсад гузошт ки Барселонаро тарк кунад. дирӯз дар ин бора расман эълон шуд, аммо аввал биёед номзад ба маснади президенти Барса Жоан Лапортаро бишнавем ки атрофи бохти Барселона ва трансфери Месси чӣ гуфт. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони мо аз 1xbet ҳамеша коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. агар шумо дар 1xbet аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард, зеро дар вақти регистратсия агар шумо дар ҷои промокод барсатиҷӣ нависед, дар ҳисоботон даро ҳамчун бонус $100 мегузарад. ин аксия якчанд рӯз давом мекунад. барои ҳамин тезтарак ба ссилкаи комментария буда даромада имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. баъди бозӣ ман хело асабӣ будам. ҳатто хоҳиши навиштани як ҷумла дар твиттерро надоштам. ин шаб бароям хело мушкил буд. акнун андаке ором шудам. ман саҳар ба Пике занг зада ӯро дастгирӣ кардам. ман ҷузъиёти ин суҳбатро ошкор намекунам. охир ӯ баъди ҷароҳат ба майдон баромада дастаро кӯмак кард. дар чунин ҳол бояд бозингаронро дастгирӣ кард. албатта ман кӯшиш мекунам ки Месси дар даста бимонад. бисёриҳо ояндаи ӯро дар Псж мебинанд. акнун ӯ аз наздик дид ки Псж ба чӣ кор қодир аст. хостори Месси дастаҳои давлатӣ мебошанд ва онҳо барои ба даст овардани ӯ аз ҳама роҳу усулҳои ферплей истифода мекунанд. мо ба Париж бидуни асабхарошӣ меравем то кори худро анҷом кунем. бояд ба даста роҳи кембек карданро баргардонид. охир мо дар таърихамон чунин саҳифаро дорем. ман то ҳозир трансфери Суарес ки яке аз кӯмакрасониҳои Месси дар Барселона буд намефаҳмам. охир ин фурӯш рақиби асосиро пурқувват кард. аммо ман бори дигар мегӯям ки ман ҳама корро мекунам то Месси дар даста бимонад. аммо ин хело кори осон нахоҳад буд. бояд иқрор шуд ки то ин дам Месси дар Барса тамоми масъулиятро ба дӯш дошт ва Псж дастаест ки ӯ имкон дорад ҷоизаҳои навро ба даст биёрад, гуфт Лапорта. акнун биёед президенти клуби Псжро бишунавем ки гуфтаҳояш олами футболро ба ларза овард. дар Барселона то ҳозир коре анҷом шудааст ки боиси ифтихор аст. ифтихори бузург аз дастаи бузург. мо бояд ба гуфтаҳои сармураббии худ эътимод кунем, зеро ҳанӯз мо ба марҳилаи баъдӣ роҳ наёфтем. боварӣ дорам мо дар Париж ба ин муваффақият мерасем. мухлисон маро дар бораи Месси мепурсанд. фикр дорам худи ӯ иқтидори дастаи моро бо чашми сар дид ва хоҳиши гузаштанаш ба Париж афзун шуд. пас ман дӯст нестам. фикр дорам агар ба ӯ аз ҷониби мо пешниҳод шавад, рад нахоҳад кард. ман рӯи рост мегӯям ки мо завқманди харидории ӯем ва ӯ низ имкони бо мо дар ин бора суҳбат карданро дорад, гуфт президенти Псж Алхелайфӣ. рӯзноманигори маъруф Фабрицио Романо баъди ин суҳбат гуфтааст ки суханҳои Алхелайфӣ маънои онро дорад ки Псж ва Месси расман ба мувофиқа расиданд, зеро чунин изҳоротро одамони сатҳи президентии як клуби бузург беасос намекунанд. Спорт ес низ навиштааст ки суханони президенти Псж маънои баста шудани шартномаро дорад ва ин эҳтимолият ба ҳақиқат табдил ёфт. акнун то ҳам метавонӣ дар ин бора андешаҳои худро нависӣ. оё Месси мемонад ё ин ки меравад? барои имрӯз тамом. агар дар ҳақиқат ин трансфер амалӣ шавад, бешубҳа ҳодисаи бузургӣ дар олами футбол хоҳад буд ва мо албатта онро дунболагир хоҳем шуд то шуморо аз идомаи ин афсона огаҳ созем. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.